زمانی که ما زندگی میکنیم عصر تکنولوژیا و اطلاعات نام میبرند. گوشمانک های تلفن یا که به اصطلاح ناوشنیک که امروز بیشتر مردم استفاده میبرند تا کدام اندازه به اخلاق معاشرت تاثیر منفی میرساند یا که مثبت در برنامه ایام بررسی خواهیم کرد. наушник ё ба истилоҳи тоҷикӣ гӯшмонак дар байни ҷавонон имрӯз хеле ба муд даромадааст. ба андешаи коршиносон соли 2020 дар дунё 85 миллион гӯшмонаки телефонӣ ба фурӯш меравад ва истеҳсолкунандагони наушник ҳамагӣ 15 миллиард доллари амрикоӣ фоида ба даст меоранд. дар ин миён истифодабарандагони гӯшмонакҳои телефонӣ яъне ҷавонону ҷавондухтарон оё заррае аз он манфиат мебинанд ва ё баръакс? омилҳое ҳастанд ки баъд аз муддати тӯлонӣ гӯш кардани наушник асаб хастагӣ оварда мерасонанд, дарди сар ба оварда мерасонанд, барое ки телефонҳои ҳозира буромадагӣ магнитни полия доранд. Инҳо бар зиёни асаб мебошад, бар зиёни ҷавонон мебошад. барои ҳамин аз ҷавонон бисёр хоҳиш карда мешавад ки наушника дар як шабонарӯз метавонанд аз 20 дақиқа то 40 дақиқа истифода баранд барои зарурият. албатта мо намегӯем ки аз гӯшмонакҳои телефонӣ истифода накунед, аммо донед ки он зарари худро ба инсон мерасонад. инҷо сухан танҳо аз дуруст истифода бурдани он меравад. омилҳои гирифтор шудани бемории гӯш гуфтан мумкин аст ки наушникҳо ҳозира ҳастанд, телефонҳо ҳозира ҳастанд ва инчунин метавонад ки ҳамун истифодаи зиёди ва ё нодурусти наушникҳо ба бехобӣ оварда расонад. гуфтан мумкин ки асабонӣ кунад, гуфтан мумкин ки аъсоби бехобӣ асабонӣ шудан ба то ҳатто метавонад ки ҳамун шунавиро пас кунад. то ҳатто гуфтан мумкин. ғайр аз таъсир ба саломатӣ гӯшмонаки телефон сабаби маргвортарин садамаҳои нақлиётӣ ба ҳолати пахши инсон аз ҷониби қатора ва нақлиёти бузурги боркашонӣ шудааст. истифодаи телефон ва наушник ҳангоми гузаштан аз роҳи пиёдагард хатари зиёдеро ҳам барои пиёдагардон ва ҳам барои ронандагон эҷод мекунад. ҳатто дар пеши назари чашм марахшад буд ки қариб мемон агар мумкин ҳамун одамро бизаради баъд мефаҳмед духтара ки дар гӯшош наушник мондагӣ овози сигнали ронандаро нашунидааст. но вақте ки мо ҳамин шаҳрда ҳаракат мекунем мувофиқи нақлиёт бовар кунед дар ҳамин пешиходо як хел пешиходои мегузаштагӣ гапу аҳамият надорад мошинда. наушникҳо гӯш задагӣ ё телефон ба ҳазр оҳиста оҳиста бе аҳамият сигнал ҳам дед аҳамият наметиҳад на балки пешиход даже ҳамун роҳое ки мувофиқ нест аз пешиход надорад ҳамунҷо бале. бино ба маълумоти раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон қоидавайронкуниҳое ки аз ҷониби ронандагону шаҳрвандон дар роҳҳои кишвар сурат гирифтааст дар аксари маврид ба телефону гӯшмонакҳо рабт дорад. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки вақтҳои охир вазъи содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт бо иштироки пиёдагардон ва вазнинии оқибатҳои онҳо дар қаламрави ҷумҳурӣ боиси нигаронӣ гардидааст. танҳо дар давоми моҳи январи соли ҷорӣ аз ҳисоби умумии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт 43 тои он зеркунии пиёдагардонро ташкил медиҳад ки дар натиҷаи онҳо 11 нафар пиёдагардон ба ҳалокат расида 35 нафари дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштаанд. сабаби содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт бо иштироки пиёдагардон аз тарафи ронандагон бошад ҳангоми зиёд намудани суръати ҳаракат, беаҳамиятӣ зоҳир намудан нисбати пиёдагардон ки дар роҳ ҳар гуна пиёдагардон ҳаракат мекунанд. кӯдакон, нобиноён, ношунавоён ҳастанд. баъзе пиёдагардони ҳангоми убур намудани роҳи автомобилгард тавассути телефонҳои мобилӣ гап мезананд ки ин беинтизомии ҳаракат дар роҳро нишон медиҳад. ҳангоми вайрон намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз тарафи пиёдагардон нисбати онҳо мутобиқи моддаи 340 кодекси ҳуқуқивайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон 8 нишондиҳанда ҷаримаи маъмурӣ таъин карда мешавад. яъне
7 сомон 25 дирам. давре ки мо ҷавон будем албатта худи телефонҳои мобилӣ набуд. имрӯз тамоми ҷавонҳоро мебинед ки ба гӯш гӯшмонакҳо монда, яъне ки ба истилоҳ наушника монда, фориғ аз чӣ гӯем ҳолатҳои садамӣ дучор мешаванд, аз роҳҳое ки ба пиёдагузарҳо вобаста карда шудаастанд мегузаранд, намедонанд ки мошин омада истодааст ё ки нисбати калонсолон беҳурматӣ мекунанд, вақте ки ба роҳ мераванд аз атрофи худ бехабар ҳастанд ва албатта ба ҷои ин хубтар мешуд ки аз китобу аз дигар манбаъҳое ки имрӯз истифода мебурданд хубтар мешуд, чунки бар зарири худи онҳо аст. аз ҷавонон дар бораи меъёри истифодаи гӯшмонакҳои телефонӣ пурсон шудем ки ҷавоби онҳо чунин аст. як рӯз ба як бор истифода мекунам. айхона ба мактаб равам истифода мекунам. برای موسیقی گوش میکنم اون گپی مثال چی باشه با موسیقی گپ میزنم که دیگه کسی خلاص نرسد 20 минут 6 ساعت 7 ساعت 8 ساعت تا 10 ساعت ناوشنیک استفاده میکنم برای موزیک گوش کردن. با گفته متخصصان استفاده گوشمانک‌های تلفن شخص را به بیماری عصبانیت و حتی از میار زیاد گوش کردن آن به فلجشوی پرده گوش نیز آورده میرساند. خود و نزدیکانتان را احتیاط نمایید زیرا سلامتی نعمت بی‌بهاست. باقی قضاوت از شما.